Салом алейкум бачаҳо, имрӯз мо шумо сар мекунем видеообзори телефони нав ки презентатсия шуд 20 феврал. Ҳама дар интернет дига ваё гап задан, пурсида стардан ки чӣ хел телефон мешавад, чӣ хел намешавад. Ина барои ҳамин ман хостам, мо айдиаро чӣ ками дорем. Барои ман хостам ки шумо дар презентатсияи тоҷики Galaxy S10 нишон диҳем шуморо. Ина модели нав, модели 2019 20 феврал телефоне ки буромада буд. Дар дасти мо айни ҳол ғалти. Алҳамдулиллоҳ. Боз дар момент се намуди Samsung буромадагиай. Galaxy S10, Galaxy S10 Plus, Galaxy S10e. Боз мо иро боз дар момент мекунем. И шумо мебинед чӣ мешавад. Где чехол баджуши даги? Чехол. Ана ки чизи, як чизи нам да аввал мун чизак да поён буд. А данный момент хел документи не каличаи барои рӯй кардан уже да боло мудем. Як чизи нам да. Обычно данный момент оли официально Ростессовский барои давлатои Россия оли набуромадай. 128 дора, 512 дора, 1 терабайт дора. Яъне ҳаҷми памяташ, внутренний памяташ баъд ҳастай 6 гигабайта ҳастай, и ҳастай 16 гигабайта оперативный памяташ ҳастай. Но данный момент Ростессовский нестай. Коме ки Ростессовский я намефаҳмам, ози ман шумо да мефаҳмам, Ростессовский ҳамон телефоне ҳастай ки зарядничи устройстваш ози вилкаш тага нестай, яъне тоҷикии хидмонай. Дар иҷода европейския и ягон хел зарар надора, а любой компания Samsung гарантия дора. Ина мо уже рӯй кардем Galaxy S10 мона. Ина кагози ман кадастам, мегирёниш кардам. Дар неш USB флешай, дар USB Type-C флешай барои дабари кардан гирифтани информация. Ана бачаҳо ҳаматон медонед AKG-ра, AKG наушникои AKG. Вазнишам 157 граммай, 70/4 149. И мегапикселиш 10 мегапиксел. 10 мегапиксел нигоҳ бачаҳо ки чӣ хел зуд сурат мегирад. Коме ки стекло мемонад дар телефон дига дар кориш нестай, барое ки уже дар телефон уже худаш специальный вай дора, защита дора. Процессор телефон Exynos 9820, Exynos 9820 барои более-менее такой графический ускоритель доштай. Баъд чипи внутренней программаш 855, яъне Snapdragon 855. Так, оперативкаш 8 гигабайт буде то барои 128 гигабайтара. Иҷода сета камера дора, якта, дута сета плюс спишкаш, дута спишка доштай. Передниш камераш бояд дига фронтальный камераш да дуни экран ба ҷоа ина нигоҳ кунед, чӣ красивенько. Мебинед бо мекишед дига свет мешавад. Ина бояд бурга мекишед скабул мешавад. Ина бояд бурга мекишед бо дигар мешавад. Диде ина бояд бурга мекишед бо гирён мекунӣ, ана бо дигар фон мешавад. Иҷода функсия отпечатки дора, отпечаткиш бисёр нағз буда, мо ҳозир худмат отпечатки ман мемонам. Разрешение экранаш 2280 ба 1080 метавонед ки бо айдам баландтар кунем. Замедлени видео режим дора ки на 960 кадра метавонад ки дар 1 секунд обнаруживать кунад. Мусайка сурат мегирам қита 1 секунда 960 кадр мегирам метавонад. Мусайка ви маълум мешавад ки дар камераш Samsung бисёр кор кардагиай, ки шудор ки зур кор кунад, зур фотоҳои нағз дада. Данный момент чӣ ки мо шумо медонем, аккумулятор яке аз чизи муҳимтарин чизо мебошад дар хидмон, барое ки специально товаро ҳаст, специально компания ҳаст, аккумулятора поён мекунад, чӣ ки заряди мо бимура. Ана бачаҳо данный момент чӣ хеле ки дар iPhone X Max буд IP68 противоводный, системаи противоводниш, дар ин телефони S10 Plus тоже противоваеш IP68 стандарти IP68 да кор мекунад, яъне маъно дорад ки шумо дар дуниё метавонед 5 млн зиёд истифода баред,
ё ки 5 метр дурунтарак чиқиртар истифода барои ин телефони чӣ нашавад. Лекин на самом деле ихе нест, барое ки агар шумо ира да об заде, масалан як ба агар об дурмад, Samsung да иҷада ухдадор нест ки шуморо ёрдам кунад. То 8 марта комики подписаться мекунед на канали модар. Барои модарои азиз ки моро бисёр сахт нағз мебинанд, сахт нағз мебинанд, 8 марта комики масалан телефонш чӣ хол надорад, заряд монак надорад, комики ягон чиз надорад, биёяд магазини мо бишок бесплатна метавона ки ҳамин чизҳоро бигирад. Хоб ягон савол ва ягон дошта бошед дар комментария бинависед ё ки инаи рақамҳо дар бинависед, метавонам ки шуморо ҷавоб дадам.